Салому алейкум дӯстон. Ине паплёни туркӣ пахтаи тоза. Салому алейкум дӯстон. Ин паплёни туркирам 7 ранг дора, арзон кардем. Як либосш 280 сом буд. 200 кардем. Шида марҳамат. Сафед аст, оранжевый аст, сабз аст, сиёҳи гули зардшам аст, фиолетовый, сиёҳи гули розидорш аст. Баъд кабуд аст. 7 ранг дора. Камаш мондагӣ 200 сомон либос. Ина кас заказ кунед, марҳамат. Доставка дохили Душанбе Ройгона, аз Душанбе берун ҷое ки қарибтар боша доставкаш Ройгон, масалан Ҳисор, Регар, Шаҳри Нав, Ваҳдат хеле ҷо бошад, доставкаш Ройгон. Беҳад матраж хушрӯй, ғафси хушрӯй, пахтаи тоза, ягон хел зарар надорад. 4 фасл мебошад. Номи брендаш, фирмаш Soft Ipek ном дора. Ина фирмаи Букадира, беҳад матраж хушрӯй. Марҳамат. Туркия ҳамаи брендш қаде. Матраж беҳад ғафси хушрӯй, пахтаи тоза. Ина рангошам. Ва сандошам дорем, гул ба гул сангзаги, сангдошам дорем. Ҳамон пули сангшам минус мекунем, тамом. Марҳамат. Дӯстон лайк, подписатсияро фаромӯш накунед. Пешакаматонда раҳмат.